салом алайкум шерои нар, чӣ хеле хубен, саломатиётон ништ якай. бародарҷоно, чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтистае ки бениҳоят конкурси бомбай. дар конкурси мо 3 мерседесай, 50 дига конвертҳои пулияй бародарҷоно, кадоме ки билет бисёр харидорӣ мекунад, 1 некси падаркай. шумораи билетомон 4000 билетай бародарҷоно, нархиш 250 рублай бародарҷоно. ина картаи Сбербанк WhatsApp, ина картаи Душанбе Сити бародарҷоно. инами номеро ҳам WhatsApp дора, ҳам Сбербанкай, инаи Душанбе Сити бародарҷоно. суми тоҷикӣ қати 250 рублаш 40 сомони тоҷикӣ меша бародарҷоно. ҳаракат кунед. баъд амо одамое ки видеои мара тамошо мекунед, мақсад лайк мемонен, комменти нағз менависен, мақсад мухлиси репои маен, ҳамин видеоро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам падилитсия кунем, дар друзиётон роӣ кунем ки штоби мо тезтарак билетомон ба савдо барава ва мо бозимона сар кунем. 3 шуморо соҳиби мерседес кунем ва 1 шуморо соҳиби некси, 50 дига мухлисман соҳиби конвертҳои пулӣ кунем бародарҷоно. иншоаллоҳ ҳаётон наброрен. видеоро падилитсия кунем. бошед. Duet Sound Production Mr. Alone бахшида ба ишқи худам. вақте ки сар додам тирам мара сар додӣ, тирам сӯхтӣ марам сӯхтам, ай ишқм фоида надидӣ. баъди абе даруни қасри миллат хидам то қан занг задима даги ҷои биё я бор бинам та. рафтима ба сад барга ки бигардонам тирама, духтари бева гуфта истифода набарам та. омади ай сад барг то сомони пиёда, фақат як гап да даҳанам, дӯст медорам муҳаббати ман. да ёдат боша пишти сомони шишта мошин да пашид гирья кардам, надидӣ ашки чашмома. шофёр дидак сӯхтани мара гуфт чо кадия бачаи чӣ не, ҳама созада чашмум чизе дромадай. расидем 46 дафр омадам, нигоҳ накардӣ, нигоҳи ту ҳеҷ гап не, ақалан хаям нагуфтӣ. расидем ленски да лави дарё хидам то қан, гирифтим я ягуарай пишти ту бардоштим ша. удоф дилем хилсам ба дозӣ боша афсузи қай, ганда ошиқм кардӣ чӣ да хита бо кандестай. якм духтаре ки ошиқм кардак ту ҳастӣ, чӣ да ма месӯзам ҷони ма ту бепарвоӣ. удоф дилем хилсам ба дозӣ боша афсузи қай, ганда ошиқм кардӣ чӣ да хита бо кандестай. якм духтаре ки ошиқм кардак ту ҳастӣ, чӣ да ма месӯзам ҷони ма ту бепарвоӣ. да 106 интизорам занги тира, телефони ту хомӯш, ай мара ҷавоб намета. я ҳафта пастел кардӣ, қатим камтар соз шидӣ, аму хелам ранҷу азоб ашка ай чашмам резондӣ. хуласи гап соз шидем, рафтам даҳанаи кулоб, камтар систар шидай чашмои ма рафтани об. хит кардӣ да кулобам, пагашда омадӣ пеши ма, занг задӣ даги ҷои пеши ма, чӣ даяма. омадам дидӣ гуфтӣ о чатароӣ ки хона, гуфтам камтар тоқат ки иншолло насиб ҳамаш меша. ҳатоқаги фикр кардам чӣ хе бугума о чама, хостгорӣ бира хонае ки духтар ҳастай бева. билияи хена меша модар ба ҳавас калон ка, дар оилама я бачаем чӣ хе гирим зани бева. ҳар як модар мехоҳа бачаша ба обрӯ зантия мехоҳа, да ҳаёт келин шаба фата бина. фикр кардам намеша модари ма намехоҳа, якаву ягона бачаша бития зани бева. дилаки магу мезана духтарат мегама дада, афсус ки да ҳаёт падари аслиш нашидама. фикр кардам намеша модари ма намехоҳа, якаву ягона бачаша бития зани бева. дилаки магу мезана духтарат мегама дада, афсус ки да ҳаёт падари аслиш нашидама. фикр кардам намеша модари ма намехоҳа, якаву ягона бачаша бития зани бева. дилаки магу мезана духтарат мегама дада, афсус ки да ҳаёт падари аслиш нашидама. фикр кардам намеша модари ма намехоҳа, якаву ягона бачаша бития зани бева. дилаки магу мезана духтарат мегама дада, афсус ки да ҳаёт падари аслиш нашидама. афсус да ҳаёт якм шавҳарат шидан, ман мехостам падари асли оиша ҷон ма шавам. не ки орзуи ҳар як инсон амалӣ намегаштай, худо муҳаббати мара дар паноҳат нигаҳбон боша. набина дасти кама бина, фақат хирсандира, а ишқи ма ҳичи надида қаланай дига кас бина. худо бубахш ҳар як коре ки қатъию кардам, намехом да ҳаёт бадбахтира ма бинам.